хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ҷои беҳтарин ҷойгир мебошад 65-ум микрорайон, чунки аз ин тараф бозори Корвон, аз ин тараф бозори Саховат, дар назди бино Манамин масҷиди ҷумъахонӣ мебошаду ҷои таваққуфи мошин зиёд асту аз ин тараф Гипразем. Хонаи фурӯшимон дар Манамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 65-ум микрорайон ҷойгир мебошад. Аз ин тараф Сиёмамол, Боғи Фирдавсӣ ва бозори Саховат, дар ин ҷо бозори Корвон. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, назди масҷиди ҷумъахонӣ. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат, худи бинои истиқоматӣ. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Дар ин ҷо якуму дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум ҳуҷра, дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммуму болотар ошхона ва балкон. Навормона то охира тамошо кунед, нархи хонаро камтар пас эълон мекунем. Чорхонага мебошад дӯстони азиз, чорхонагаҳои советӣ нақшаашон мана ҳамин гуна мебошад. Дар ҳуҷҷатам чорхонага бо масоҳати тақрибан 86 метри квадратӣ бо ҳисоби балкон дар сеюм ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. хона нав ба даст таъмир аст. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. Якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад дӯстони азиз. Трезои хона ҳар ду тарафи биноро нигоҳ мекунад. Дар назди бино масҷиди ҷумъахонӣ ҳасту мактабҳо, боғчаи кӯдакона беҳисоб. Нархи хона бошад 950 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 4757 мебошад. ватсап доранд. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Чӣ хеле ки мебинед, хона балкони калон дорад. худи хонаам хонаи хуб аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 455 15 дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. То боздид, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.